яке гӯяд ки аз боми ҷаҳонам, дигар гӯяд ки хатлон аст маконам. Маро пурсанд агар хоҳам чунин гуфт, ки ман як тоҷики тоҷикзабонам. дӯстони азиз, вақте ки чанд рӯз пеш дар як минтақаи Тоҷикистон қарор доштем, дигар ан ҳамин калимаи аз куҷое вуҷуд надошт. мо тоҷикем, мо калимаи метавонем, ҳама каса як муштем, як қувваем, як бозуем дар ворух. ба ҳамин хотир тасмим гирифтам ки имрӯз дар пойтахти мамлакат нуқтаи назари сокинони ан ҳамин пойтахти мамлакатро дида бароям, ки яъне калимаи мо метавонем, мо тоҷикем, мо тавоно ҳастем, яъне калимаи ан ҳамин маҳалгароӣ ва доғи он дар ҷомеаи мо чӣ медиҳад дида бароям. хуб, аз рафти барнома шуморо огоҳ хоҳем кард. калимаи чиро амак? Маҳалгароиро. хуб нест нуқтаи назари шумо? чӣ қадар як калимаро такрор кардан ки ҳамон чиз бо эҳё мешавад, зинда мешавад. фаромӯш кунед, дар ҳукми калимаҳои фаромӯшшуда. амакҷон, медонед барои чи саволама шумо ба додам? ман чанд рӯз пеш дар ворух будам. ана ҳамин калима ҳаста ки вуҷуд надошт. мо тоҷикем, мо метавонем, мо як муштем вуҷуд дошт. ана ҳамин маҳалгароӣ марги миллат аст, миллатгароӣ ифтихори миллат аст. миллатгароӣ ифтихор аст. ифтихор аст. На балки миллати худа бояд дӯст дорӣ. лекин маҳалгароӣ оҳиста оҳиста миллата нест мекунад. бояд мо маҳалгаро набошем. фаҳмидед? худо нигаҳбони шумо бошад амакҷон. раҳмат калон. ҳамҷа як калима дорем мо. тоҷикиро нағз медонӣ? нормалӣ. калимаи маҳалгароӣ мефаҳмӣ? то аз куҷои, аз кӯлобам, аз айниам, аз дигар ҷоям. ҳамин ту чӣ гуфтани? ҳамин калимаи хуб аст ё нохуб аст? ба фикр ман нохуб, барои он ки ҳамаи мо тоҷик фарқаш нест аз куҷо, аз кӯлоб, аз ягон ноҳияи дигар ё аз ягон шаҳри дигар. мо ҳама дӯст ва тоҷик ҳастем. якҷоя ҳастем. худо нигаҳбони ту бошад. ташаккури зиёд. салому алайкум акои азиз. имрӯз мегӯянд теша ба реша, яъне ки вақте ки мо маҳалгароӣ мекунем, миллатгароӣ намекунем, теша ба решаи худ мезанем. диди назари шумо оиди ҳамин масъала чӣ аст? то ҷавоб де бача. ҳамин мо донишмандтарай. акай азиз, аз нигоҳи шумо ҳамин хуб аст ё хуб нест? Тамом. хуб нест? худованд нигаҳбонтон боша ака. зинда бошед ака. хуб нест. Тамом. хуб набуданаш ҷуҷаи ҳамаша мега. мегад ака? ҳамаша мега. зинда бошед ака. зинда бошед ака. саволш меди ҷои амрикоӣ. мардуми амрико мега амрикоӣ. ай лос анҷелес ҳам бошам, ай чикаго ҳам бошам, мепурсанд ҷогӣ, мега амрикоӣ. ай мо мега якҷо ай кӯлобум, ай ванҷим, ай рӯчонам, ай зарафшонам, ай бадахшонам, ай хатлонам. яъне ки мо маҳал хати ҷудо мекунем. баъд набошам маҳалгароӣ. ҳамамо тоҷик. худо нигаҳбонат бошад ака. раҳмат калон. мегӯянд ҷавонон созандаи миллатанд. мин баъда умедворам ҳамин саволи ман ба шумо дуруст ҷавоб метиҳем. калимаи маҳалгароӣ, медонед маҳалгароӣ чӣ аст? аз нигоҳи шумо барои вуҷуд доштани миллат хуб аст ё не? дар ин бора ягон чӣ гуфта наметонем. намедонем. шумо чӣ гуфта наметонед? ина масалан яке мегӯяд ки ман аз дарвозам, яке мегӯяд ай фархорам, дигаре мегӯяд ай масчои айниам. ҳамин калимаи хуб аст? ягон чӣ гуфтанӣ несте, на? худо нигаҳбонтон бошад. тоҷикистон гулфишон бошӣ ту, ман синаи ҳар нохалафро медарам.
баҳри ҳифзат э ватан омодам, дасти пурзур ҳамчу оҳан пайкарам. дӯстони азиз, барномаи мо идома дорад. ҳаракат мекунем ки нуқтаи назари 4-5 нафари дигарро гирем ва аз ҳамин нуқтаҳои назари гирифташуда ягон кас нагуфт ки мафҳуми хуб аст. калимаи маҳалгароӣ аз нигоҳи шумо хуб аст ё бад? این محلگرایی پایه های دولتداری پایه وحدت ملی را همه به مانند آتش میسوزاند، خراب میکنند. محلگرایی дуруст нест. محلگرایی با تمام شکلش، اگر من به شما گفتم که محلگرایی این پایه های دولتداری را سوز کرده، وحدت ملی را برباد کننده، وحدت ملی را یکی خراب کننده به حساب میرن. محلگرایی تا اون روز محلگرایی های ملت همچون یک واحد، ملت واحد در ارچه جهانی یا در داخل جمهوری این وی کرده نمیتواند، خودش نشان داده نمیتواند. تا اون روز محلگرایی نسبت تمام خلقهای ملت های سابق شهر از همه ظهورات محلگرایی در بین تاجیکان بسیار ریشی چکار دوانده است. خوشبختانه این روز توسط کوشش های پیوستی جناب عالی روز به روز این محلگرایی پایه هایش سوز شده ایستاده. پایه های محلگرایی در آن وقت سوز میشوند که نسبت آب آبادانی برابر اهمیت دادن جناب عالی میره. چی خاروق آباد است، چی خجان آباد است، چی رشت و بلخشان آباد است، چه مثال حصار آباد است. این یک ضربه بسیار خوبه شد برای همین خراب کردن پایه های محلگرایی. یک ضربه بسیار خوبه شد. دیگه میگه در مسئله کادرها هم باشد، در تمام وزارت اداره ها اون کادرهایی که قابلیت دارند و دانش دارند موافق قابل دانششان در همه سطح ها کار کردند. از همه محلهای جمهوری تاجیکستان، از جمله در گذشته مردم همین کوهستان محشا صرف نظر از دانشمندی در کادرهای راوی کننده وزارت اداره انگشت شمار بدن در دوره سابق استر شوروی. امروز باشد در تمام وزارت اداره هایی که روید کادرهای مشاهی که به سوادند و دانشمند و لیاقتمندند کار کرده ایستادند. این خودش سیاستی همین در برابری جناب عالی پیشوای ملت، در برابری سیاسی دولت سازیشون هم دولت سازی کرد، هم ملت سازی، هم ملت سازی در جنگ نبرد. من همه سیاستی خردمندانه پیش گرفتی جناب عالی خب بعد از البته این محلگرایی بلا یک سال دو سال بسیار یک مشکل یگون ساخت یگون ایدئولوژی اینا برهم داده نمیتواند. توسط همین سیاسی خردمندانه دولت سازی و ملت سازی جناب عالی خدا خواهد انشاءالله این ملت سازی محلگرایی روز از روز بیناش ویران شد، خراب شد و عاقبت یک ملتی واحد، یک ملتی بتون به توسط همین سیاست خردمندان جناب عالی ما خدا خواست میسازیم در تاجیکستان. تشکر زیاد امک جان، خدا از شما راضی باشد. این دید نظر شما در جامعه معاصر تاجیکان ان شاء الله یک واقعیت نو، یک نگاه نو میدازد. زنده باشه شما. سلامت باشه. زنده باشه. علیکم. ممکن است امک جان یک دو سوال پیشنهاد کنم شما با؟ زنده باشید امک جان عزیز. امروز ما تصمیم گرفتیم که در همین یک کلمه داریم در محلگرایی. تو از کجایی، تو از کجایی، تو از کجایی، من از اونجا، من از اینجا، من از اونجا. همین کلمه از نگاه شما، از دید شما درست است یا درست نیست؟ نگاه من کلمه کسی گپ میزنه ابلهیه، بی سعودیه، بی فرهنگیه. ما باید این کلمه را از معاشرتمون، ای فهمشمون دور کنیم. ما باید وطن دوست باشیم، ملت دوست باشیم. از این آبروی ما زیاد میشه، از این
фарҳанги мо баланд мешавад. Агар мо ҷаҳоншавӣ хоҳем, мо бояд ин калимаро байн дур кунем, чунки рӯз то рӯз дар давлати мо, дар шаҳри мо мардуми хориҷа зиёд меоянд. Агар ин фаҳмиш дар мардуми мо бошад, гумони мо меравад ки мо бо ваё мусибат беҳтарин карда наметавонем. Авяи мо дур мешаванд. Вале мардуми хотирбину май нестанд. Аз ин ҷа мебироянд, баъд дар шабакаҳои интернетӣ баъд менависанд нисбати мо. Ин хелану ӯ хелану ӯ хелан, ин обрӯи мардуми моро мерезонад. Фикри ман ҳамин аст. дуруст аст ҳамага, яъне ки мо гуфтанем ки теша ба реша, яъне ки барои сохтани як миллат маҳалгароӣ проблемаи асосӣ дида мешавад. Бале, бале, ман фикр мекунам. Бале. саломат бошед амакҷон. Иншоалло ин гуфтаҳои шумо барои ҷомеаи на барои ҷавонон як дарс мешавад ки то аз маҳалгароӣ ба миллатгароӣ расанд. Миллатгароӣ хубтар аст. Бале, бале, саломат бошед. зинда бошед амакҷон, зинда бошед. бародари азиз, салому алайкум. аввало хубе, мумкине ҳамҷа ҳамроҳи ту шинем. шине шумо. имрӯз мо дар ҷомеа як проблема қати рӯбарӯ ҳастем. Проблема медонӣ чӣ ҳастай? ту аз куҷоӣ? ман ай дарвозам, ман ай вахшам, ман ай қурғанам, ман ай ҳисорам, ман айниам, ман ай хуҷандам. умуман ҳамин маҳалгароӣ. умуман аз нигоҳи шумо ҳамчун ҷавон ки мен баъд аз рӯи гуфтаҳои муҳтарам президенти мамлакат, сиёсати мамлакат, яъне ки созандаи ин мамлакат мову шумо ҳастем. ҳамин дуруст аст ё нодуруст аст? Нодуруст аст. Мо ҳамон тоҷикистонием. яъне ки будан наметавонам маҳалгароӣ. Не маҳалгароӣ, мо ҳама тоҷикистонием. ҳама як ҷоем охир. Хеле маҳалчиктӣ намешавад. шумо ягон бор умуман дар ҳаёти зиндагитон пурсидагӣ ҳастанд ки ҷо мешавад? Бале, бале. Бисёрштага. шумоам ҷавоб метиҳед актуална. Ҳана мо мегӯем тоҷикистонием. худо нигаҳ дорад додари азиз. яъне ки ан ҳамин шумо агар ҷавонҳо ҳамин хел устувор бошед, мин баъд як миллати бузург будан метавонем мо. зинда бошед. Ҳана раҳмат. салому алайкум. ҳамакаса хубе накаво. ҳамрӯз як калима бениҳоят моро азият метиҳад, калимаи маҳалгароӣ. яъне ту аз куҷоӣ, аз куҷоӣ? ягон вақт кам мешунавем ки мо ай тоҷикистонем гуд, аз ин минтақа, аз он минтақа, ки ин як боиси аз байн бурдани миллат мешавад. аз нигоҳи шумо ҳамин калима дуруст аст ё нодуруст? Конечно, нодуруст аст. сабаби нодурустиш дар чи аст? Сабаби нодуруст мо бояд маҳалгароӣ накунем. мо ҳамон мардум як миллатем, як мардумем, мардуми тоҷик. тоҷик нагӯем, даст якдигар нагирем, мо ҳеҷ маҳал миллата боло бурдан наметонем. ҳама вақт тоҷик тоҷдора, ҳама вақт тоҷик тоҷик. яъне ки мо як чили маҳалгароӣ айбан нарава, мо обрӯ намегирем. намегирем. Пешравӣ ҳам намешавад? намешавад. вақто ки мо масалан ҳамакаса мегӯем тоҷикем, як мушт мешавем, як қувваи зур мешавем, яъне ки имкони таъсир расондан ба дигар чиҳоро дорем албаттара. ай даст якдигар гирем, ватан иқа обош ягар бо оботар мешавад, бо зеботар мешавад. худо хоҳ. худованд нигаҳбонтон бошад. ташаккури зиёд.